санаи 3 октябри соли ҷорӣ дар кишвар чорабинии муҳими сиёсӣ маросими савгандёткунии президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар сатҳи баланд сурат гирифт, ки он мустақиман тавассути ҳамаи шабакаҳои телевизиониву радиоӣ пахш гардид. мавриди зикр аст, ки дар баробари дигар сохтору ташкилотҳо сокинони шарафманди ноҳияи Рӯдакӣ ҷараёни баргузории ин чорабинии сатҳи баланди сиёсиро тамошо намуданд. тавре масъулин зикр доштанд мардуми шарафи кишвар бо интихоби арзандаи сарвари худ рушди устувори иқтисодиву иҷтимоии кишварро барои 7 соли оянда таъмин намуданд. тавре зимни суханронии худ президенти мамлакат муҳтарам Эмомалираҳмон зикр доштанд давоми 7 соли оянда рушди бештари ҳамаи бахшҳо таъмин карда мешавад. дар 7 соли оянда мо бояд афзоиши ҳаҷми маҷмӯи маҳсулоти дохилии кишварро то 2 баробар ва ҳиссаи табақаи миёнаи аҳолиро ба 45% расонида, сатҳи камзиётиро то 15% коҳиш диҳем. мо бо дар назардошти рушди иқтисодиёт барои ҳалли саривақтии масъалаҳои иҷтимоии аҳолӣ ва фароҳам овардани шароити зиндагии арзандаи мардум, аз ҷумла борои мунтазам таъсис додани ҷойҳои нави корӣ, зиёд намудани ҳаҷми даромади пулии аҳолӣ, баландбардоштани музди меҳнати кормандон, нафақа ва стипендияҳо тадбирҳои зарурӣ меандешем, таъкид доштанд роҳбари давлат. дар маҷмӯъ ин чорабинии муҳими сиёсӣ дар сатҳи баланд баргузор гардида тавассути пахши мустақими шабакаҳои телевизионии ҳамаи шаҳрвандони мамлакат бо моҳияти он огоҳии амиқ пайдо намуданд ва бори дигар садоқати самимияти роҳбари маҳбуби ҷонфидои худро дарк карданд.